ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки заминҳо аз шаҳри Душанбе ва квартираҳои арзонам аз пойтахт ҳастанд ки пешкаш мекунем, ҳамаш арзон аст. Хоб, видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корем. Мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе барои фурӯхтан, барои реклама доред, метавонед ки суратош қатъи маълумотош дар номерои имо ватсап рӯй кунем. мо дар видео оянда рекламаш мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 152 сомонӣ. Аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият бошад видеонавори моро дар имо ватсаптон падилиса кунед. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед. Рафтем. Якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Клоб дар қитъаи сеюм. Обшим 6 сотиқ замине ки 3 дар хона кардаги тайёра ки якта калидор, якта ошхона ҳамомуш дар дуруни хона аст ки падвалам дорад, падвали калон ва гирди хонаам полни худ маҳкам аст ки дӯстон дар инҷа обсвет, ошхона, ҳоҷатхонашам ва туалет бо дар берунам дорад ки бо чойлаби ангушам уже проектш кашидаги аст дӯстон ки хона ремонти саред дорад ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки дар инҷа об ҳамаш аст ки хона яъне ки навсохта хай бо ягон ки хоҳен агар ранг боша ай сархатон мекунем ки даруни хонаҳо калон ки бояд агар веранти калон дорад дӯстони азиз ки дар инҷа зиндагӣ карда мешавад ки летния беҳтарин кадаги аста. фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега соҳибшон ки ба хотире ки срочно сум дар кор ба ҳам хотир арзон фурӯхта ки нархаш 110 000 сомонӣ ай. срочно ва муомила мекунанд. ду та рақамошон аст ки имо ва ватсап доранд, метавонед ки дигар маълумотои пурраша гирен. марҳамат, занг занед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон дар деҳаи Қазир Қала. обшим 3 сотиқ замине ки 5 дар хона кардаги тайёра ки 1 дар хонаш уже ремонти беҳтарин кардаги тайёра ки 3 дари дигаш яъне коробка аст ки фақат шикаторш мондаги аст. рангу борушки аделна обсвет дорад ва кул якта кухни, якта бания, ҳоҷатхона дар дуруни хона аст ва дар беруншам кардаги ҳастанд дӯстони азиз ки дутаги хонаи односкани тайёра дӯстони азиз ки хона гирдаш полни худ маҳкама бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки даруни хонаҳо калон ҳастанд. фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ки боз арзон мекунем. мега ҳамин хонаро аз худша мега 120 000 мега мода ғалидага яъне ки зиёд ғалидага аст яъне ки арзон карда мефурӯша мега яъне ки ёда квартира дар кор агар кадомтон квартира доред ай шаҳри Бохтар алиш мекунем мега болоиш сумтон метиҳанд яъне ки хона бо ҳама шароитош зиндагиш таъмина ки уже хонаҳош нимуш тайёр аста медорем зиндагӣ мекунем. рақамҳои телефоншон аст, агар кадоми шумо харидор бошед метавонед ки занг зада бештар маълумотои пурраша гирем. марҳамат дӯстони азиз, шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, квартира ки замин, мошин барои реклама кардан, барои фурӯхтан, метавонед ки маълумотош қатъи суратош дар номерои имо ватсап мо рӯй кунед. мо дар видео оянда фурӯш дадем ки рекламада мемонем. замини фурӯшӣ назди ҳавлиги ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Каротогинский. ҳамин маълумот аст ки 6 сотиқ замини холӣ аст ки бардорон дар инҷа уже одамо зиндагӣ кардаистанд дар гирду вараш обсвечам ҳаста мега хабо дигар маълумотша мегирен. нархаш 75 000 сомонӣ ки боз савдо ва арзон муомила мекунем мега соҳибшон ки 6 сотиқ замин ай. агар кадомтон харидори аниқ бошед, рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумотои пурраша аз худашон гирен. лайкотон намонед дар видеонавори мо ва падилиса кунед видеонавори мо дар имо ватсаптон. ба шумо чӣ хона, замин ки дар кор дар комментария нависед, мо албатта кофта ба шумо пешкаш мекунем. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Шоҳмансур дар 9 километр гуфтагӣ аст ки сехонага квартира аст ки дар 5 ошона қарор дорад ки доми 9 ошона аст ки 54 квадрати метр обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, мебел бо шароитҳои зиндагӣ термис яъне ки оби гарм ҳамаш таъмин аст ки дар наздикиш мега таги домда магазини калон, мактаб, садик, бозорча дар ҳамин наздикӣ ҳамин квартира ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 305 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега кадоми харидори аниқ бошад лифт дорад.
рақамошро дар поёни видео ҳаст ки метавонед бештар маълумоти пураш агар дӯстони азиз яъне ки 350,000 сомон яъне ки боз арзон мекунем мега марҳамат агар шумо дар клуб занг зада бештар маълумотша гирем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Чиртак. Опшин 5 сотиқ замине ки 3 дар хона кардагӣ тайёре ки якта калидор, якта ошхона, ҳаммом шастай ва якта веранда ҳамахи аделин дорад дӯстони азиз ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин астад. хона гирди ванаш полни худ маҳкам аст, бояд яга кат ва чойлиби ангур дарахтони мевадиҳанда дорад ки дар инҷа обсоятш бе проблема ҳастад мега соҳибшон ки мисол хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. дар беруншам бо дегдонхона мисол ҳамахи ошхона ва ҳамомшам аделин аст ки бояд яга мисол чӣ дорад навесам кардагӣ дорам. фурӯхта мешавад бо нархи 250,000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега соҳибшон, фақат одамони харидор дар кора. рақамошро дар поёни видео ҳаст. кадом дӯстони агар ҳамин вариант тоғри гирам метавонед ки занг зада бештар маълумотша гиред. хона ҷои нағз дада мега марҳамат занг занед. шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино дар дӯстӣ гуфтага ки пеши коллеҷи ҷумҳуриявӣ. ҳамин хел маълумот рӯй кардаган ҳастанд ки қайд дигаршава мегирен. духонага квартира ҳастад дар якум ошхона. қарор дорад 48 квадрати метре ки обсве дорад, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави аст ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки медорем зиндагӣ мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 265,000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мешавад. гуфтага фақат одамони харидор бошанд биёнд квартира аз пеш бинанд, боз савдои хубам дорад. рақамошон дар поёни видео ҳаст ки метавонед муроҷиат кард ва бештар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамошон гиред. дӯстони азиз марҳамат занг занед. шумо агар ҳамахе квартираҳои фурӯшӣ дошта бошед аз шаҳри Душанбе ё аз дигар ҷое ки хонаи заминӣ ё ки замини холӣ ки мошин барои фурӯхтан барои реклама кардан, метавонед ки суратоша қатъи маълумотош дар номерои имо ба сайт мо рӯй кунем. дар видео оянда дар фурӯш яъне ки реклама мемонем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астед дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар шоҳмансур гуфтагӣ аст ки кӯчаи Каратогинский сеюм кӯча. хона дуэтажа аст дӯстон ки 3 сотиқ замин дорад, 6 дар хона кардагӣ. хонаҳо нимуш ремонт дорад. нимуш яъне ки ремонти пурра кардагӣ нест ки мисол хутон ба дили хутон агар хоҳем мекунем. дар даруни хона ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммомшам ҳаст ки ва берундам аделин дорад ки гирди хона маҳкам обсвет ҳастай хай ҳамин ремонтуш камтарак средния ба дили хутон карда мегирем. фурӯхта мешавад бо нархи 279,000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега соҳибшон. вариантҳои алиши ҳам дорад, нагуфтем бо чӣ алиш мекунанд. хай ягон вариант дошта бошед метавонед ки пешниҳод кунед. хона полни худ гирдуш маҳкам я 2-3 хонаш яъне ки ремонти беҳтарин дорад. рақамошон аст, метавонед бештар маълумотша гиред. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшӣ навбатимон дӯстон аст. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар пеши военкомат гуфтаги аст соҳибшон ки якхонага квартира аст ки дар якум ошхона. қарор дорад 35 квадрати метре, обсве дорад, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, балкон, дутта дигар мега подвал дорад. қатъи ҳамин ҳисоб мекунанд. хай бо бештар маълумотша мегирем. дар дуруни хона термис яъне ки ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаш аделин аст ки средния ремонт дорад. барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. доми советска дӯстони азиз ҷои нағз дар мега соҳибшон ки дар наздикиш ҳама чизи лозимӣ ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 160,000 сомонӣ ки боз камтар дигар муомила ва савдо мекунем мега. агар ки ба шумо ҳамин вариант тоғри гирад рақамошон аст, метавонед ки занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат. лайкотон дар видеонавори мо монед дӯстони азиз ва видеонавори моро дар имо ба васатон подлиса кунед. чӣ хонаи замини квартира ба шумо дар кор дар комментари нависед, мо албатта ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. наҳум хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, ҳамчун хона ё ки замин фарқ надорад мега соҳибшон. қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки дар Ленинский район яъне ки пеши дарё мега элок яъне ки мардовский ҳамин хел маълумот аст. элок мардовский. обшим 10 сотиқ замин ки якта хонаи веремика кардагӣ аст ки хона коробка аст. агар ки хоҳем шикатур мекунед дар зиндагӣ мекунед. гирдванаш
полни худ маҳкам аст ки дар инҷа обсоед бе проблема мегӯяд ки барои хона кардан сатфои тайёра ки чӣ хеле ки проекти худтон мехоҳед ҳамин хел хона кардан мегирен бо як камазга сангам доштае фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хуб мекунем мегӯяд соҳибшон. Агар ки ба шумо ҳамин вариантҳо туғри гирад рақамошон ҳастае ки метавонед занг зада бештар маълумотҳои пурраш аз худашон гирен. гирди хона полни худ бо семинблок маҳкам кардага гирди вана уже одамо зиндагӣ кардесиян. Марҳамат занг занед дига маълумотша гирен. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи фархурд дар мавзеи уртабуз гуфтагӣ ҳастад ки назди заправкаи сӯзишвории ток гуфта яъне ки тор гуфтагӣ ҳастад ки бардорон ҳамин хел маълумот ҳастад. обшум 8 сотиқ замина ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калиддор ошхона ҳоҷатхона ҳамомуш отдельни ҳастад ва дегдорхона ҷои номпазӣ ва ошхона бо дар берунам оғул ҳамин хел чизо отдельни доранд. гирди хона полни худ маҳкам астад ки дар инҷа обсоедаш ҳастад ҷош ҷои нағза мегӯяд дарахтони мевадиҳандаам дорад аловхона ҳамин хел чизо ҳастад. фурӯхта бошад бо нархи 130 000 сомонӣ ки боз камтар арзон ва муомила мекунем мега хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш тамина ки 3 дар хонаш уже тайёра медорен зиндагӣ мекунен. рақамошо дар поёни видео аст. агар ҳамин вариантҳо ба шумо тоғир гирад занг зада муроҷиат карда бештар маълумотҳои пурраша аз худашон гирен. хона арзон астад ки бо 8 сотиқи дига замин дорад. марҳамат дӯстони азиз кадом метавонад ҳамин ноҳияи фархурд бисёр хона меписен инаш буда вариантҳои хуб марҳамат занг занед. 11 хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хоб 11 хонаи фурӯшӣ дорем дӯстони азиз ки қарор дорад дар шаҳри бохтар дар пеши гасницаи бохтариён гуфтагӣ ҳастад ки яъне ки шаҳраки қаҳрамон мешавад яъне ки қариби бозор ва сентада наздикае ки ҷош ҷои нағзае. обшим 4 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калиддор отдельни ҳаммом кохони дар дуруни ҳамин хона отдельни кадагӣ мегӯяд дар дуруни ҳамин хона ҳастае. гирди хона маҳкам аст хона навсохта яъне ки хонара уже нав тайёр кардага ки хона беҳтарин ки рӯи ҳавлишам шебен рехтагӣ аст ки ҷои нағзда мегӯяд. фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мегӯяд фақат одамони харидори аниқ бошанд. марҳамат дӯстоне ки аз шаҳри бохтар ҳамин хел хона пурсидан дар вариантҳои хуб ки тайёра медорен зиндагӣ мекунен хай бо бештар маълумотша гирен рақамошо дар поёни видео. шумо агар ҳамин хел хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед квартира ки замин мошин чизе ки барои реклама барои фурӯхтан дошта бошед бардорон метавонед ки суратҳоша қатъи маълумотош дар номераи имо ва сайт рӯй кунен. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. агар ки ба шумо хона дар бошад дар комментари нависед ки аз куҷо то чанд сомона мо албатта кофта ва ёфта ба шумо пешкаш мекунем ки ин буд ки намиқа хонаи фурӯшӣ доштем ки 12 та буд якша уже фурӯхтем мо намондем ҳамиқа тайёр карда пешкаш шумо кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо дӯстон.